ассалому алейкум. Аз они гурӯҳи ангур ва боғ як навори дигар мехостам ба шумо нишон диҳам. Имрӯз 6 октябр соли 2023 мебошад. ҳаво абринок аст. дар домана кӯҳҳо сароку барф боридааст. мехостам тарбузи навъи ҷопонӣ ба шумо нишон диҳам. ин ҳозир аз замин канда, ин таги салафани сиёҳ. ман ина чӣ кардам? ҳозир дар Бадахшон ҳаво абринок хунук аст. дина помидори мо сард задааст, хунукӣ задааст. барои ин таги пленкаи сиёҳ ина пӯсидам. читори ки мебинед помидор ҳола таги пленкаи сиёҳ ҳаст. инамон тарбузамон ҳозир канда мебинем. ина марама ин албат аз 12 кило зиёд аст. ҳозир назди шумо корд мезанем. ина ина маромад тарбузи мо донаҳош ба фикрам пурра пухта расидаам. ҳозир ку маззаш бинем чӣ хел ширин аст ё не. аҷоиб бо ширин аст маззаш. рангаш ин қадр сурх нест, лекин маззаш ширин аст. ина маромад тарбузи зимистонаи нави хиякуми. донаҳошро ман ба шумо касе падархӯ бошад роҳӣ мекунам. боқӣ сарбаланду комёб бошед.